салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ва мухлисони гиромӣ. Ба саҳми тамоми бонвон ман як чизро мерасонам ки он бонвоне ки дар хона нишастанд ва мехоҳанд ки маблағи иловагӣ ба даст биёранд ва он донишу духтароне ки мехоҳанд ба даст кор кунанд ва умуман бонвоне ки ба даст кор мехоҳанд ба кори иловагӣ машғул шуда пул ба даст биёранд, пас ширкати Faberlic ба шумо кӯмак мерасонад. Апа Ясмина Бону барои тамоми он бонвоне ки дар хона нишастанд ба кор даъват мекунад ва командаи худро регистратсия кардан, омӯзиш карданро бе ягон ройгон, бе ягон маблағгузорӣ ёрдам мекунад. Пас шумо метавонед ки аз 80 сомон то 8000 сомонӣ маблағ ба даст биёред ва умуман ана ҳамин моҳе ки ҳаст то соли нав шумо метавонед ки аксияҳо дар ширкати Faberlic мегузарад, шумо бе ягон монеагӣ бо маблағи ночиз, яъне арзонтар маҳсулотро харидорӣ кунед ва метавонед ки ҳам кор кунед, маблағ ба даст биёред ва ҳам зиндагии худро аз ана ҳамин рӯи ширкати Faberlic хубтар намоед. Пас рақамҳояшро ман дар зери экранҳои шумо мегузорам, занг бизанед, нависед. Пас бо ана ҳамин апа Ясмина Бону якҷо шуда зиндагии худро хуб. Салом арз мекунам ба ҳамаи шумо тамошобинон ва подписчикони сомонаи Фарахноз лайф. ман мехоҳам оиди видеое ки дирӯз оиди гузаштани Шукронаҷон партофта будам гап занам аз ҳамаи он нафароне ки маблағ ҷамъ кардан, маблағ партофтан миннатдор ҳастам ва он нафароне ки аз дирӯз то имрӯз пайдарҳам бароям менависанд, занг мезананд. боварӣ надоштам инқадар видеои Шукронаҷон паҳн мегардад ва инқадар нафарони зиёд бароям занг заданд ки апаҷон барои маъракае ки мешавад аз Шукронаҷон чӣ хизмат кунем, чӣ кор кардан дар кор аст. бисёрашон суроғаашонро пурсиданд ки дар куҷои шаҳри Қурғонтепа аст ки мо равем хабар гирем, бинем ва аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва падари Шукронаҷон аз ман як хоҳиш кард ки ба ҳамаи шумо як чизро бирасонам ки ана ҳамон пуле ки ҷамъ карда будед, партофтед, чӣ қадаре ки бошад бубахшанд ва ман барои хотире хостам ки ҳар он чизе ки 1 сум буд, 2 сум буд, 10 сум буд бубахшед, розӣ бошед то ки маъракаи онҳоро гузаронанд. ва ман мегӯям ки он нафароне ки инқадар самимӣ ҳастанд, аз дирӯз то имрӯз бароям занг заданд, бахшед, розӣ бошед то ки маъракаи онҳоро гузаронанд. ва ман мегӯям ки он нафароне ки инқадар самимӣ ҳастанд, аз дирӯз то имрӯз бароям занг заданд ва видеоро инқадар тамошо карданд, раҳмдилӣ карданд, баъзеашон занг зада гирья карданд, баъзеашон занг заданд, хоҳиш карданд, хонаашонро пурсиданд. ман бениҳоят миннатдор ҳастам. бовар кунед, аз дирӯз то имрӯз худам бениҳоят ғамгин ҳастам ва он нафароне ки мисли Шукронаҷон фарзандашонро аз ҳамин беморӣ аз даст доданд, зиёдашон занг заданд, навистанд ва ҳамин хер ман дигар гапро дароз кардан нестам. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва агар ягон кас хоҳад барои кӯмак кардан ба рӯзи якшанбе ҳаст номери администратори ман, занг бизанед, нависед. албатта мо кӯмаки шуморо ба хонаводаи онҳо бурда мерасонем. боқӣ аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. саломат бошед, зинда бошед. инқадар таваҷҷӯҳи мухлисон ба сомонаи Фарахноз лайф боварӣ надоштам. ба худи ана ҳамин боз як бор дигар аз худованд дорем ки сабри ҷамеъ ба хонаводаи Шукронаҷон бидиҳад. боқӣ сиҳату саломат бошед.